Чӣ шумо мегӯед ино террористанд? Бо мегӯ ватан да тинҷай. Ҳар рӯз одаморо куштаистанд. Куҷода тинҷиай? Куҷода ободитон? Чӣ метарсед ҳамин қафои вай навишта комментарияда вай карда? Ку буроетон? Ин номардгарии амин худи Имомалӣ Раҳмон буд, ки чор сари амин Рамазонда омаданд, мо бехабар будем. Мо ягон касда позволять намекунем, ки як номарде тупой тракторист мебиёд, ба Бадахшон ҳам хел кор мекунад. Касифи палиди тракторист ин говсавор рӯй кардагие, ки бирав Бадахшон онҷода вай командовать кун. Киай вай мебиёд Бадахшона командовать кунад? Меша амин дуромадӣ задана сар кун. Ино дуо қати намешаванд. Ҳамин худо назанад, ҳамин дуромад задан гир инора. Салом алейк, бародар Берӯз, салом алейк, бародар Вайсиддин. Алайкум салом. Овозам омадаистам? Бале, бале. Дар гило мардуми Бадахшон замин мерасонам, ба ғайр аз ҳамин касифу палиду аромзодаи Эмомалӣ қатъи авлодаш, ба тамоми мардуми Тоҷикистон мерасонам. Барои шумо, Берӯз Вайсиддин, аввалан раҳмати калон мегӯям барои хизмати ягонагии шумо. Шабу рӯз нигоҳ накарда, барои тамоми халқи Тоҷикистон шумо хизмати худа мерасонед. Ташаккур, бародар. Ҳозир бародар Вайсиддин гуфт насчёт соли 12, амин номардгарии ин маризу касифу Имомалӣ буд, ки ман амон чен худам Москвада будам, ҳозирам Москвадам. Ин номардгарии амин худи Имомалӣ Раҳмон буд, ки чор сари амин Рамазонда омаданд, мо бехабар будем. Мо ягон касда позволять намекунем, ки як номарде тупой тракторист мебиёд, ба Бадахшон ҳам хел кор мекунад. Имрӯз диде, чӣ олу аҳвол дар Тоҷикистон аст, ва ман имрӯз худша мегӯям, ман додари Иззат Амон ҳастам ва имрӯз соцсети медороям, бачаҳои тоҷик айёвон гӯш мефурӯшам, мепурсам, ки Иззат Амона бурданд ва ё амхе вид мекунам, мегӯям, кияин, чикораин. Ман амта нигаҳ мекунам, ва ё точно амин Иззат Амон ва ё да хизмат кардагӣ, амха метарсам, мегӯям, кияин Иззат Амон, чикорай, вай куҷо бурдан, чӣ кор шуда? Э мардум, э мардуми Тоҷикистон, э бародарон, бихезед, охе натарсед. Ина имрӯз диди, Бадахшона бо чӣ хел як митинга майда кардан, як касифи палиди тракторист ин говсавор рӯй кардагие, ки бирав Бадахшона онҷода вай командовать кун. Киай вай мебиёд Бадахшона командовать кунад? У нас свои кадров хватает, нам точно это трактористов не надо. Мебахшед, да, амин хавай шудум, гапҳои вай безеб задум, хай иҷо дигар. Бихадат. Бахшиш, бародари ҷон, ҳамин чӣ тавре ки мо мефаҳмем, шумо дард доред, шумо мотам доред, то ба имрӯз шумо шаҳид доред, додед, ва бори дигар ман ташаккур мегӯям ба шуҷоати минтақаи Бадахшон, ки шуҷоат карданд, мардиро нишон доданд, муттаҳидиро нишон доданд ва аз марзаш дифоъ карданд. Марҳамат кунед, я бидуни ягон узр суҳбат кунед, фақат таҳқир накунед. Дигар дар ҳаққи ин палидо, ватанфурӯшо ҳар чизе гӯем, кам аст. Марҳамат кунед, бародар. Хай, мебахшеда, вот ӯ рӯз, ҳамон вақте пандемия шуд ку, як занак хай рафт посольство, буд билет мегирад. Ин касифи палид мебурояд, ақоратш мекунад. Ин занак занг зад, ай Бадахшоно чӣ хел, ай мо як группай, амон группада где-то 300-400 нафар. Вай занг зад, ами хел кор шудак да, дуромадом нашуд билет, ин мара қорат кард. 10 нафара дуромадам посольство, консул, амин хел заданӣ кардан ку, условия додан ку, гуфтан, ки амин уй мешад ку самолёт, 15 нафар помери форад нафорад, худат занг мезанӣ, билет мегири, роиш мекунӣ. Ҳамин хел шуд, занг задан, гуфтан, ки самолёт примерно через неделю мешавад, но одамо пуст биёянд. Ино да ман ягон кас таъхир намекунам, мебахшед. Амин мегӯям, ки хай дуо кунед, э бародаро, ин дуо қат намешавад. Амин дуромадӣ задана сар кун. Ино дуо қати намешаванд. Ҳамин худо назанад, ҳамин дуромад задан гир инора. Бародари азиз, аз ҳамин қазия, ки имрӯз дар Бадахшон сурат гирифт, метавонед, агар маълумоте рӯи даст дорен, чӣ буд? Як навори кӯтоҳам ростӣ барои мо расид, яъне аслан асли қазия барои мо маълум набуд, ки дар онҷо чӣ ҳолат шудагӣ аст. Хай чӣ шуд, Берӯзҷон? Ин касифу палид, мебахшед, аромзодаи тракторист безобразованный, ким кадоми судьяи военный, ду нафар роӣ кардаги, ширкин, ягон чи надоранд. Вай че, как говорит, этого образованный, образование надорам, мебион шаҳри Хоруғда буд командовать. Кем ваю худаш образование надорам. Повторюсь еще раз, у нас свои кадров хватает, нам не надо трактористов, у нас есть свои образованные люди. Рост, бале. Барад амон трактористой, амон барзаговой беқлероро барад, амон данғара куҷои пуст, амон ҷо командовать кунанд. Мебахшед, амин бо амин гапҳои ваяш задум. Дуруст мегем, бародар, гаптон ҳақ аст. Воқеан, вақте ки мутахассис Мехай, Берӯзҷон, як образованный одам мебиёд пеши мо, ягон чи мегӯяд, да, мы как принимаем, мы як худ мо як тоҷикем. Охир афташда маълума, ӯ образование надорад, номша навишта наметавон, мебиёд бод Хоруғда командовать мекунад. Ту ки худати, ту барзагу беақлӣ, бирамон пеши ҷанобай панобай амо Рустами алкаш. Охир ман қасам ба Худо, ман шабда қасам мехӯрам, Берӯз че маймон Рустам миллион дараҷа фарқай. Одам мебурояд, ватан аз президент фарқ намекунад, бо мегӯяд ки э мо ҷаноб дорем, инҷо тинҷай, инҷо ама чӣ тинҷиай. Бо мегӯям ки гурӯҳи 24 террористай. Ку доказать кун, ҳамин гурӯҳи 24 ягон одама куштак, ина доказать кунед. Агар не, ягон одама куштак, чӣ шумо мегӯед ино террористанд? Бо мегӯ ватан да тинҷай, ҳар рӯз одаморо куштаистанд. Куҷода тинҷиай? Куҷодо бодитон? Чӣ метарсед? Ҳамин қафои вай навишта, комментарияда вай карда, ку буроетон, ку як пеш посольство, ҳамин посольство. Э бачо, ҳамин дуромаде, ҳамин заданда сар кун, ҳамон касифи палиде Имомиддин Сатор сар карда то ҳамин дневальный, дворникам занки буро ки, мебахшеда. Дуруст аст, бародар. Баъзан маврид инсон эҳсосотӣ мешавад, баъзан маврид воқеан мардуми Бадахшон. Мебахшеда, ман просто жалко да. Ман мегӯям ки эиҷо бода шумо рафтагии ватан, ин ватани очаи шумо, шумо мегӯ ин ватани моай, ин ватани моай. Я имею полный прав, ман бовар кунед, гражданин Российской Федерации и гражданин Республики Таджикистан. Мне Конституция Республики Таджикистан позволяет зайти в Таджикистан и передвигаться, где я хочу. Я не буду спрашивать никогда гунде ланати Гершик Рустам куҷо рам, куҷо нарам, и Ювая президент Эмомалира. Я имею полное право, мне позволяет, повторюсь еще раз, мне позволяет Конституция Таджикистан, а не Гершик Рустам. Я никогда не себе не позволяю подойти к Рустаму, что-то у него спросить, можно или нет. Этого я никогда не буду делать. Наши памирцы это себе никому мы не позволяем. Абсолютно. Пусть это знает вот те, которые сидят здесь, КГБ, МИГБ. Мне вообще, как говорит уже, извиняюсь за выражение, да по барабану. Что они хотят, еще не говорят. Ана мардум бомӯзен тарзи суханронира, шуҷоата. Марҳамат кине, касое ки, бубахш, бародари бадахшонӣ, иҷа баъзан боз ҳам тарафдоро, мардак шавен, дар коммент нанависен, биёен дар бои бародар дар вориди студия шавед. Зери ҳамин навор, зери ҳамин пахши зинда линк ҳаст, дар омада қатиш савол ҷавоб кунед, ку чӣ мегӯен? Куида ина буроян, ай ҳукумат ку буроян, ина буроян, ку гап зана мужик бошанд. Касое ки дифоъ мекунанд аз замини шумо ва ёро таҳқир кардестен, ку буроен, мардак шавен. Кани авангардид, кани ҳукуматид, буроен ҳамиҷа бо мардум савол ҷавоб кунен. Чӣ кор карден ба и миллата, ба и ватана? Чӣ кор кард? Ай дастон чӣ омад? На зуртон ба қирғизиш мераса, на зуртон ба як Бачаш кимчи, мебахшед да, Вайсидинҷон, ӯ нишон додан дина занак бачаш кимчи гуноҳ кардаге, хай гирифтед, маҳкам кардед 10 сол, бо чамин оби ҷӯша гирифтаи тош мер. И шумо хеле одами, шумо мусулмони, шумо ихел, қасам мехӯрам, кофиртарин одам ҳамин кора намекунад, кофиртарин одам ҳамин кора намекунад. Охир мегӯям, ҳамин занак ҳамин рӯз дина буд, ютуб да нишон додан. Мегӯм, бачам хай гуноҳ кард, гирифтан, маҳкам кардан, хай ҷазоша гирифтаистад. Бо чӣ сверх шумо ҳамин вая ҷазо дода куштаистед? И чӣ хели ҳукуматай? Ин яктай палиди дигар мебурад, мегӯяд, мо вай бозора нигаҳ карда наметавонем, то есть мы не можем контролировать. Не можете, ребята, освободите тогда место. Валом народ здесь, который шарит, который соображает, который умеет управлять все этого. Мебахшеда, Вайсидиджо, амон вокруг себя сам тупой, вокруг себя столько что он понабрал, которые они ничего не соображают. Ничего не соображают. Будьте добры, ребята, освободите кресло.